Насимҷон оле хушгуфтор, хушрафтор, бисёр савол метиҳад муаллима, кадом мавзӯя, ман ҳамин мавзӯе ки вай ба тайёр, соати тарбиявӣ тайёр, мана ман дафтарамба нависта ондам, гуфта ман ба нишон пешниҳод мекунад Насимҷон. Ман мегӯям ки ана ҳамсинфошонба мегӯям ки ана Насимҷон имрӯз фаъол, ана ин дафтараша пур карда ондааст доир ба ҳамин мавзӯи соати тарбиявӣ, гуфта дафтараша ҳамсинфоношонба нишон медиҳам. Хати зебо дорад. Насимҷон дар ваи саломатиш ягон хел мушкилӣ намекашанд. Омӯзгоро ҳис намекунанд ки Насимҷон мехе ваи саломатӣ маъюбӣ дошта будагиша ягон хел ҳис намекунанд. Ё ки омӯзгоро дар хонатон рафта дарс тиями гуфта суҳбат гузарониданд. Насимҷон не, ман ҳамаша 100% ва ҳома дарсома бе ягон мушкилӣ мехонам, гуфта суҳбат гузаронидам. Бисёртар ҳамин барои роҳгардиш мушкилӣ кушад, агар велосипед дучарха ҳайки наметавонад, зиқ мешавад. Не, мегӯям ту камтар бардошт кун, право мегирӣ, мошиндор мешӣ, мошин ҳай мегӯяд ту якбора велосипед меё, велосипед ки ту алкай либосҳои хушрӯ пӯшти қавати одамо равӣ, донишат нақш шавад, маъмулавии маълумоти олӣ гирӣ, фахр мешавад, аллакай дигар хел мешӣ, ӯро зад мана ҳурмат мекунад байни мардум. Гуфтам кунам ҳаракати уже хондам, ягон айба мебарад. Дарсошо гӯяд, ягон баҳо гиро равад, хурсанд шуда мерад, имрӯз баҳо гирифтам, гуфта вака мерад. Медояд директори ташкилот, ҳамчун ино дастгирӣ кард, саволу ҷавоб кард дар бораи ҳамон вайҳош. Фаҳмишаш акун дуруст, роҳгардиш қиин бошта. Як гала дарсо гузаштан, унҷо дигар бачаҳои дида вай шуд. Худаша ҳисси касалӣ намегирд. Аллакай дигарро дидан ки ин сал беҳтарашай вайша. Рӯ рафтоду буд, дигар шуд. Ҷо рафта бун ин ташкилот ин намоишҳо қитӣ шуд. Дарсу таътило рафт, шавқи ҳунармандӣ пайдо кард. Қати бачаҳо ки аллакай иштирок мекард. Хеле рӯзи иди кӯдакома тайёрӣ дидагӣ будем. Либоси мамонча ғафс буд, гарм. Беҳол шуд. Гарм ку ҷои ин дар дигара мондану гузарондам, вай вақте ки зуд шуд қиёмат, ҷои мама чӣ баромад, ҷои мана нагифт, кута рӯ афтод шуд. Ябу баъдему сини бо дигар нақшаҳо иштирок касини не якгала душавака. Алка бачаҳо, байни бачаҳо ина дидем, уже вай ифтихорномаҳо гуро омад, якгала вай шуд, хурсанд шуд. Синфи монда 24-та общий бачаҳо ҳаст. Ҳама дӯсти ошно, дӯсти ҷониям Забло. Ботаники, забони модарӣ, русия, англисӣ, забони вай, математика, тарби ҷисмонӣ. Мо площадку медароем, баскет боз мекунем, шашка боз мекунем. Ман ба ҳама футбол маъқул. Ҳар вақте ки мо бо ҳамроҳи ҳамсинфонам бо футбол боз мекунем, ба вай защитник меистам. Ба ин намуд хонандагон ҳамаи шароитҳо фароҳам оварда шудааст, ҳам аз ҷиҳати бо китобҳои дарсӣ таъмин кардан, ҳам аз ҷиҳати бо омӯзгорон таълим кардан, ҳам шароити дар хона, шароити хонаи муҳайё кардан. Ин ҳам ба худи падару модар вобаста, муаллимо мефаҳмонанд чӣ бояд кард, чӣ хел маводу чӣ хел шароитро муҳайё кунанд. Падару модаро ҳамин чизро тайёр мекунанд, омӯзгорон рафта дар ҷояш дар хона ин гуна хонандагонро ба таълим фаро мегиранд. Дар ҳақиқат дар соли таҳсили 2023-24 Дар муассисаҳои таълимии вилоят 1951 нафар кӯдакони имконияташон маҳдуд ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. Ҳамагӣ дар муассисаҳои мактаб-интернатҳо 1236 кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. Дар ин ҷо бо кӯдакони ятиму бепарастор ҳам ҳастанд. Ҳамаи он мактабҳое ки имрӯз аз ҷониби буҷетҳои давлатӣ сохта ба истифода дода мешавад, ҳатман пандусҳо ба назар гирифта шудааст, ки кӯдакон метавонанд бо аробачаи маъюбӣ, метавонанд бо дигар намуди таҷҳизотҳои мувофиқшуда ба дарс биёянд. Ҳамроҳи кӯдакони солим ба онҳо ин хел имкониятҳо фароҳам оварда шудааст. Дар ин ҷо мо мутахассис тайёр мекунем. Мутахассисони олигофренопедагогика таҳсилоти томактабӣ ихтисос амал дорад. Дар оянда онҳо ҳам дефектолог, нуқсоншинос шуда метавонанд ва нутқшинос шуда метавонанд. Ва дар ин ҷо мо ҳозир фазое ки дида истодаед, бевосита ба кӯдак муҳайё аст ва дар ин ҷо метавонад мо дар муҳлати ин ташхис гузоштан метавонем кӯдакро, рафторашро, кирдорашро ҳам аз ҷиҳати психология, ҳам аз ҷиҳати педагогӣ дида бароем. Вақте ки волидайн муроҷиат мекунанд ба мутахассис, ҷалб карда мешавад волидайнро. Аз аввал волидайнро худашро омода кардан бояд бо кӯдаки худаш, кӯдакаш ки махсус аст, бо кӯдаки худаш чӣ хел кор кунад, чӣ гуна кор кунад. Ва дар ин ҷо мо метавонем ба волидайн тавсияҳои зиёде диҳем, ки дар хона шумо дар шароити хона метавонед бо анамин таҷҳизоте ки шумо дастрас карда наметавонед, аз ҳисоби иқтисодӣ агар дастрас карда наметавонед, дар шароити хона метавонед бевосита истифода баред.